Чаҳор чизе ки мегӯяд шумо доим доим ғамгинен. Чаҳор чизе ки мегӯяд аҳ мегӯяд лаззат ҳамин дунёро намебаред. Якум мегӯяд ҳамине ки инсон дар тақдири илоҳӣ розӣ набошад. Якум бар сараш баъзе чизҳое ки меояд розӣ намешавад. Ҳолон ки бародари азиз, ҳамин балое ки ба сарат меяд, мушкилоте ки ба сарат меяд, агарчи мо ба чашми бад нигаҳ кунем, ба Худо меваҳои беҳтарин дорад. Якум меваша ина ман барои шумо гӯям. Дар ривоят хондам ки мега вақте ки банда мубталои бало мешидааст, мушкилот мешидааст, Аллоҳи меҳрубон мега ба сӯи фариштаош мегӯяд ки ба хотири он мубталош кардам то садои ӯро, фарёди ӯро ба сӯи худам гӯш кунам. Бигзор фарёд кунад, бигзор зора кунад, тавалло кунад, то аз ҳамин мушкилот ман озодш кунам. Садоша дӯст медорам. Бин, инсон вақте ӯ олимои пешу донишмандои пеш аз ҳамин самараҳо, меваҳои бало огаҳ буданд, ки ай бало наметарсиданд. Дуюм мегӯяд мевае ки дорад ин аст, мегӯяд ки инсон мегӯяд дар давоми дар бало будан бисёри бисёри корҳои аҷибу ғароиб дар ӯ бор мешавад. Бин, ҳатто якташ бигем, дӯста ай душман мешиносӣ дар ҳолате ки одам дар як ҳолати пастӣ меяд. Мегӯяд дигар ин аст ки мегӯяд одаме мегӯяд дар бало афтода мегӯяд ғуруру такаббуриш шикаста мешавад. Ҳеҷ кас рокш намекунад, як кас хатиш салом намекунад, як кас наздикш намеяд, як одамеро ки ҳама хушомад мегӯфт. Ҳар ҳамин ҷа мегӯяд ғуруруш мешканад, ҳамин ҷа мегӯяд такаббуриш ай байн меравад, ҳамин ҷа заъф будани худша, шикаста будани худша бин ҳамин ҷа эҳсос мекунад. Вале ҳазрати Ҷунунӣ ҳам мегуфт зи ту оҷизтар, мазлумтар нест, дареғо ки туро аз худ хабар нест. Бисёр оҷизӣ, бисёр заифӣ буд, вале то ҳол худта нашинохтаӣ. Дигар мегӯяд дигар мевае ки ҳамин бало дора, мегӯяд дигар мевае ки ҳамин бало дорад, мегӯяд ин аст ки ай мардум ту дуо талаб мекунӣ. Мегӯй бачаҳо дар ҳаққам дуо кунед, бачаҳо мушкилот дорам. Бин, муҳаббат дар байни мардум зиёд мешавад. Зин лиҳоз бародарои азиз, мақсади манам ин аст ки насиҳатгар, насиҳатгар яъне бе ягон ҷои муболиға, бе ягон ҷои мисол бигем ки ҳамин барои мардум ҳамин чиза ки дар дилшон тасдиқ кунанд, омадем ба сари дуюм иртикоби гуноҳ. Дуюм чизе ки одама осудагию сафош ай байн мебарад. Якум розӣ набудан ба тақдири илоҳӣ, дуюм вақте ки одам мубталои гуноҳ шавад, сеюм ҳасад хӯрдан. Дар одам вақте ҳасад дохил мешавад, тамоман оромиш надорад. Чаҳорум мегӯяд вақте одам аз зикри Худо ғофил бошад. Инҳо мегӯяд одамое ҳастанд ки сафои зиндагӣ надоранд, ино роҳати зиндагиро намедонанд. Аз ин лиҳоз ин ҳаминҷода мо як лаҳза шиштем, чӣ қадар баромадаи зебо ай ҳазрати домуло, ай бародармон домуло, чӣ хел суханҳои зебо. Бин, моро зеро динмон дини зебо охир. Мо ин тарбияҳоеро ки бародаро ҳозир гӯш кардем, агар тасаввур кунед ки бачаву духтарои мо шумо дар ҳамин раҳ бошад, чӣ хел оромиш дорем, чӣ хел лаззат дорем.